Ассалому алайкум, бародарони азиз. Аввалан миннатдории худро баён мекунам, ки ба шабакаи ман обуна шуданро дариғ надоштаед. Барои дастгириятон ташаккури зиёд. тарзи насб намудани нармафзор дар смартфони Sony Xperia E Dual C1605. диққат! дӯстони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам, ки иваз кардани нармафзор дар телефон ҳамаи маълумотҳои дохили телефон бударо нест мекунад. бо мақсади бехатарӣ пеш аз насб намудани нармафзор беҳтар аст ҳама он маълумотҳо, яъне тасвирҳо, мусиқӣ, видеоҳо, ҳуҷҷатҳо ва ғайраро нусхабардорӣ кунед. батарея бояд ҳадди аққал 60% барқ дошта бошад. барои насб намудани нармафзор ба мо барномаи флештул лозим аст ва драйвери ҳамон телефон, боз худи нармафзор, яъне файли ҳамон прошивка. ба қисми кор мегузарем. аввал барномаи флештулро насб мекунем. болои барнома 2 маротиба пахш мекунем. Next. дар диски S папкаи флештул. Next. Install. чӣ тавре ки мебинед, дӯстони азиз, барномаи флештул насб шуда истодааст. якчанд сония мунтазир мешавем. акнун барнома насб шуд. тугмаи Next-ро пахш мекунем. боз тугмаи Finish. компютерро мекушоем. дохили диски S мешавем ва папкаи флештулро мекушоем. баъдан барномаи флештулро фаъол мегардонем. вобаста ба файли Windows барномаро фаъол мекунем. системаи оператсионии ман чӣ хеле ки мебинед 64 бита аст. аз ҳамин лиҳоз ман болои флештул 64 2 маротиба пахш мекунам. чӣ тавре ки мебинед, барнома кушода шуд. баъдан болои аломати аввал пахш мекунем. баъд ин галочкаро намерасему тугмаи океро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинед, дар қисми нармафзорҳо чизе дида намешавад. акнун суроғаи папкаи болобударо нусхабардорӣ карда компютерро мекушоем ва суроғаи нусхабардоштаамонро бо компютер иваз мекунем. суроғаро дар ин ҷо мегузорем. тугмаи Enterро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинед, ягон нармафзор, яъне прошивка дар ин папка нест, дида намешавад. он нармафзоре ки ман дорам дар ин папка нусхабардорӣ карда дохили ин папка мегузорам. дохили папкаи Framework. нармафзорро гузоштам. бармегардем ба барнома. барномаро мепӯшем. боз бори дигар аз нав амали пештараро такрор мекунем. боз галочкаро намерасем. тугмаи океро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинед, боз ҳам чизе дида намешавад. бармегардем ба ҳамон папкаи нармафзор, ба қафо. дохили папкаи драйвер мешавем. папкаи C16X. ин папкаро нусхабардорӣ карда бармегардем ба папкаи аввала. як папка ба қафо мегузарем. дохили папкаи Device мешавем ва дар ин ҷо он папкаро мегузорем. бармегардем ба барномаи флештул. барномаро мепӯшем ва аз нав барномаро мекушоем. барнома кушода шуд. болои тугмаи аввал ҳамон амалҳои пештараро такрор мекунем. акнун чӣ тавре ки дидед, нармафзор дар ин қисмат
ҳамроҳи номи модел илова шуд. болои ин аломат пахш мекунем. чӣ тавр мебинед рақами модел 31605. боз болои ин аломат пахш мекунем, боз болои ин. баъдан ҳамин тавр шумораи сохтан пайдо шуд. чӣ тавре ки мебинед. бародарони азиз, версияи Android 4.1.1 аст. болояш пахш карда болои чунин номгӯй галочкаро мегузорем. баъд аз гузоштани галочка тугмаи флешро пахш мекунем. баъд аз пахш кардан равзанаи дигаре фаъол мегардад. дар ин равзана ба мо пешниҳод мекунад ки агар соли барориши телефон 2012 бошад, дар ин ҷо мегӯяд дастгоҳро ҷудо кунед. агар телефони шумо ба воситаи ноқили USB ба компютер пайваст бошад, он гоҳ ҷудо кунед аз компютер. баъдан дастгоҳро хомӯш кунед, яъне телефонро хомӯш кунед. баъдан тугмаи баланди овозиро пахш карда истед. ҳамин тавр сими USB-ро бо телефон ва компютер пайваст кунед. ҳамин тавр сими USB-ро ба телефон пайваст кунед, чӣ тавре ки дар ин ҷо нишон дода истодааст. азбаски соли барориши телефони дасти ман буда 2012 аст, аз роҳи якум истифода мебарем. телефонро хомӯш мекунем. баъд аз хомӯш шудан тугмаи пасткунаки телефонро зер мекунем. ҳамин тавр ноқили USB-ро пайваст мекунем. чӣ тавре ки мебинед, дӯстони азиз, ошибка хатогие пешниҳод шуд. чӣ кор мекунем мо? диспетчер устройства рафта. чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо PC устройстваро намебинад. болои ин ду маротиба пахш мекунем. болои драйвер обновит, выполнить поиск драйвер, вибрат, далее. установка с-дискаро пахш мекунем. аз ин ҷо обзор, рабочий стол, Xperia, ба папка Xperia рафта драйвер, USB драйверро пахш мекунем. боз тугма Android-ро интихоб карда тугмаи открит, баъд ОК, тугмаи далеро пахш мекунем. дар ин ҷо все равно установить драйвер. телефонро ҷудо мекунем аз нуқил. тугмаи закритро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинед, ноаён шуд он драйвер. бори дигар такрор мекунем. ОК. галочкаро мегузорем. флешро пахш мекунем. каме мунтазир мешавем. дар ҳоли равзана пайдо шудан мо тугмаи пасткунаки телефонро пахш карда ноқили USB-ро пайваст мекунем. чӣ тавре ки мебинед, боркунии нармафзор оғоз шуд. ҳамин тавр якчанд дақиқа вақт талаб мекунаду ба ҳамин нармафзор ба телефон насб мегардад. каме мунтазир шавем. телефонро ман ҳеҷояшро зер накардам. дӯстони азиз, суроғаи барномаи флештулро ҳамроҳи драйверҳо ва худи нармафзорро низ дар қисмати тавсифӣ гузоштаам. метавонед ба худ гирифта истифода бибаред.
акнун дӯстони азиз боркунӣ ба анҷом расид. барномаро маҳкам мекунем ва телефонро аз ноқили USB ҷудо мекунем. ҳамин тавр телефонро мо фаъол мекунем. каме мунтазир мешавем барои ба кор омода шуданаш. акнун дар ин ҷо мо забонро интихоб мекунем. ба поён рафта болои забони русӣ пахш мекунем. вставить сим-карта лозим нест. дӯстони азиз, чӣ тавре ки дидед, насб намудани нармафзор бе мушкилӣ ба охир расид. телефон бе мушкилӣ ба кор омода аст. бо шумо буд маҷнун зайнутдинов. ба шабакаи мо обуна шуданро ва гузоштани лайкро фаромӯш накунед. то дарсҳои баъдӣ дар паноҳи худо бошед.